бинандаҳои ҳамешагии барномаи майдони сабз ва шабакаи телевизиони варзиш, Тоҷикистон дар арафаи мизбонии боз як мусобиқаи бисёр ҳам бошукӯҳ, яъне бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 миёни мунтахабҳои Тоҷикистону Ҷопон қарор дорад ва мо тасмим гирифтем ки ҳамроҳ бо ҳамкорам Гулрӯз Худоназарзода роҷеъ ба омодагӣ ва бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба шумо қисса кунем. бале бобо, бисёрам хушҳол ҳастам ки дар ин барнома иштирок мекунам ва бинандагони арҷманд, мо дар ин барнома на танҳо аз футбол, балки ҳолатҳои пасипардагие ки берун аз футбол ҳастанд кӯшиш мекунем ки ба шумо ба таври хеле васеъ намоиш бидиҳем. дастаи миллии Ҷопон яке аз авардастаҳои футболи Осиёст ки дар феҳристи мунтахабҳои қора мавқеи устувор дорад. дастаи иштирокчии охирин бозии ниҳоии ҷоми Осиё буда бо даъвати беҳтарин футболбозон ки аксари онҳо узви бошгоҳҳои аврупоиянд тартиб дода шудааст. чун тими миллии ин мамлакат сатҳи фаъолияти рӯзноманигорони варзишӣ ҳам боло рафтааст. барои инъикоси ин бозӣ зиёда аз 60 намояндаи васоити ахбори оммаи Ҷопон ба Тоҷикистон омада буданд. мо хостем бо баъзеи онҳо роҷеъ ба бозии дар пеш истода ҳамсӯҳбат гардем. аксари онҳо мехостанд бо забони ҷопонӣ суҳбат намоянд. No, do you know English? Don't know English. I'm bad to speak. Sorry. Yes. You don't know English? Japanese people don't know English. They know just Japanese. You can say Japanese. We translate it. We will translate it. I think 2-1. 2-1? Yes, Tajikistan win. Yes. Tajikistan? I think it will be 1-1. 1-1? чизи бисёр ҳам хотирмон барои ману Гулрӯз он буд ки рӯзноманигорони Ҷопон аз мо пурсон шуданд ки шумо чӣ пешгӯӣ мекунед бозӣ. Гулрӯз гуфт ҳисоби 1-1 ва ман гуфтам ки ҳисоби 2-1. Аслан ин чиз то андозаи ҳисоби 2-1 он қадар ба воқеият наздик нест, аммо ба хотири он ки мо гуфтем каме ҳарос дошта бошанд рӯзноманигорони Ҷопон, мо интар гуфтем ва фикр мекунам онҳо ҳам аз мунтахаби мо то андозаи чизеро интизор ҳастанд. бале мо ҳамчунин ба рӯзноманигорони ҷопонӣ қайд кардем ки бачаҳои мо он бачаҳое ки соли 2011 буданд ва бо ҳисоби 4-0 дар инҷо онҳоро мағлуб кардем, онҳо нестанд бачаҳои мо футбол бозӣ карданро ёд гирифтанд ва акнун он бозигарон нестанд ки соли 2011 буданд. мо бозӣ кардан метавонем ва имкон дорем ки ҳатто бар ҷопон ва ҳатто бар Бразилия ҳам ғалаба ба даст дорем. дӯстони азиз, айниёл мо мушоҳида карда истодем ки футболбозони мунтахаби Ҷопон ду доираро ташкил карданд ва доирае ки аз тарафи дасти чапи мо аст, онҷо футболбозони асосии мунтахаби Ҷопонанд. Нагатомо, Хироки Сакай, Йошида ҳамаш дар ҳамон тарафи доира ҳастанд. бобо дарвозабон Кавасима, ҳамчунин капитани Саутгемптон, ҳимоятгари дастаи мунтахаби Ҷопон Майя Йошида ва ҳамчунин Юто Нагатома ва Хироки Сакай, бозингари Марсел. Ман фикр мекунам бозӣ бениҳоят душвор мешавад барои мунтахаби мо. дӯстони азиз, 15 дақиқаи вақти ҷудокардаи мо ҳам аз ҷониби тими мунтахаби Ҷопон ба анҷом расид. 15 дақиқа мо имкон ёфтем ки аз тамрин ва ҳолатҳои бозии дастаи мунтахаби Ҷопон, яъне тамриноташон ба навор гирем ва соати расто 6 агар хато накунам 18:00 тамрини тими мунтахаби Тоҷикистон шурӯъ мешавад. ва айниёл мо талош мекунем то бо ягоне аз рӯзноманигорони ҷопонӣ суҳбат ёрӯста бошем. шумораи зиёди рӯзноманигорон ҷамъ гардиданд, аммо чунон менамояд ки ягоне аз онҳо намехоҳад то бо мо ҳам суҳбат шавад ва ҳамчунин намояндаи махсуси мунтахаби Ҷопон ишора дорад ки вақт алон тамом шуд.
чун тибқи низомномаи мусобиқа 15 дақиқа иҷоза дода шудааст то тамринҳоро аксбардорӣ ва наворбардорӣ намоянд. анбӯҳи зиёди хабарнигорон дар макони баргузорӣ саривақту оҷилӣ маводҳои худро пешкаши тамошобинону хонандаҳои худ мекарданд. They play in Indonesia. Yes, in Indonesia, in Umum. Yes, it's the champion of Tajikistan, I think, because of Parviz Umarboyev. Many good players in our national team, but also Minamina. дар поёни машқҳои дастаи якачини ҷопон суҳбат бо чеҳраҳои футболи ин мамлакат сурат гирифт. Такефуса Кубо, бозигари феълии Реал Мадрид, ки тавассути иҷора дар ҳайати дастаи Малёрка бозӣ карда истодааст, андешаашро дар мавриди омодагии дастаи ҷопон гуфт. умедворем ки рақобат бо пирӯзии дастаи мо анҷом меёбад. назар ба дигар дастаҳо ҳарифи мо тавони бозӣ карданро дорад ва дур нест ки моро як бозии мушкил дар пеш бошад. ҳимоятгари дастаи галатасарои Туркия Юту Нагамота, ки бештари фаъолияташро дар Интери Италия гузаронидааст, бар он андеша аст ки ҳама гуна бозии сафарӣ барои дастаи онҳо хеле душвор сипарӣ мешавад. аз ин ки мо дар майдони худ ба роҳат бозӣ мекунем, чунин ҳолатро дар бозиҳои сафарӣ намебинем. пас аз он дастаи миллии мо ҳам ба машқҳои пеш аз бозӣ ба варзишгоҳ омад. аз авзои хуби Усмонтошев сармураббии кишварамон пай бурдан мумкин буд ки ӯ дастаро ба ин вохӯрии ҳассос хуб омода кардааст. мо айни ҳол дар ҳамон маконе ки қаблан дар машқҳои дастаи мунтахаби ҷопон будем қарор дорем ва аммо инҷо тамринҳои дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон ҷараён дорад ва мебинем ки рӯҳияи бачаҳо ниҳоят хуб аст. бале ҳамин таврам аст. мебинем ки аз ҷиҳати равонӣ ва аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳам то андозае дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд бачаҳои мо ва албатта чуне ки мо аз тамринҳо мушоҳида карда истодаем, як нав тамринҳои тактикӣ ҳам ҳастанд. гӯем ки дар якдигар бозӣ намудан радоради кӯтоҳи тӯб ба назар мерасад. аммо як чизи дигар дар вақти мусоҳиба маълум мешавад ки ҳолати равонии бозингарон чӣ гуна аст. фикр мекунам зеро маълум мешавад ки бозингарон чӣ гуна омода ҳастанд. бале ҳамин тавр пагоҳ баргузор мешавад. тамошобинони ҳамешагии барномаи майдони сабз ва шабакаи телевизионии варзиш,
дар барномаи майдони сабз ки 2 ҳафта пеш рӯи экранҳо баромад, мо тасмим гирифтем ки як озмунро барои бинандаҳои ин шабака ташкил кунем ва ҳамчунин барномаи мо ва барнома аз он иборат буд ки нафаре ки беҳтарин мисраҳои гӯем ки шеъру доир ва дастаи истиқлол менависад ва аз ҳама лайки бештар мегирад, ғолиби озмун мешавад ва бо пироҳани дастаи истиқлол яъне сарфароз мегардад. Ҳамин тавр ҳам шуд ки Суроб Қаландаров, як тамошобини мо, бо навиштани 4 мисра шеър доири дастаи истиқлол ва гирифтани 232 лайк ғолиби ҳамин озмун шуд ва пироҳани дастаи истиқлол ба ғолиби барномаи мо тақдим карда мешавад ки таҳти шумораи 19 капитани дастаи истиқлол дар он бозӣ мекунад Ахтам Назаров ва ҳамеша дӯстдори футбол бошед, ҳамеша дастаҳои Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дастгирӣ кунед. Бинандаҳои азиз, барномаи майдони сабз роҷеъ ба бозии дастаҳои мунтахаби Тоҷикистону Ҷопон идома дорад. бинандагони азиз, мо дар арафаи бозии бисёр муҳим ва тақдирсози мунтахаби Тоҷикистон бар муқобили мунтахаби Ҷопон қарор дорем. Шумораи зиёди мухлисон ташлиф оварда истодан ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ бо умеди ғалабаи футболбозони тоҷик. ҳамроҳи дӯстам омадем, Тоҷикистонро ба пеш падишка кардам. Ман аз клуби Динамо Самарканд, фан-клуб раҳбар, мехоҳем имрӯз бозӣ хушрӯ шавад, Тоҷикистон бой гирад, хурсанд кунад, халқи Тоҷикистон хурсанд шавад. Хотелось бы нашей сборной пожелать удачи. Мы все болеем, потому что мы, скажем, 12-й игрок только за пределами поля. Будем всячески поддерживать и будем надеяться, что все будет в нашу пользу. И дай Бог выиграем, и с хорошим результатом, с хорошим настроением будем этот день счастливыми. Спасибо за поддержку, спасибо, что все приходите. Вот. Я думаю, мы все как одно целое сейчас будем поддерживать нашу сборную. бинандагони арзуманд, новост табон ки то оғози бозӣ бештар аз 2 соат дигар боқӣ мондааст, аммо шумораи зиёди мухлисон ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ташриф овардан ва инёл дар назди мо мухлис ашадии футболи тоҷик Саъди Исмоилов бо кулли мухлисони футболи тоҷик ҷамъ гардиданд. Хуб, Саъди, чӣ интизорӣ доред аз бозӣ ва чӣ омода кардед барои бачаҳои мо? саломат бошед, телевизиони варзиш, мо бо шумоем ҳамеша. Мо мухлисони ашадии футболи тоҷик ҳама вақт ҳамеша тайёрем ва тайёр ҳастем ва тайёр мебошем барои тими мунтахаби Тоҷикистони азизи мо. Мо иншоалло ғалабара интизорем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим ба пои рост медорем. Ғалаба ғалабаи мост. Иншоалло мо наметарсем. Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Шерони нари майдон дастаи Тоҷикистон зуру тавоно ҳастанд. насли Рустами Достон гол бизанед ҳар замон ба дастаи ҳарифон шавад машҳури ҷаҳон. Футболи Тоҷикистон, Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш! азиз, мухлисони сершумори футбол, то оғози бозӣ камтар аз 15 дақиқаи дигар боқӣ мемонад ва чӣ гуна ки интизор мерафт, варзишгоҳ моло-моли мухлисон аст ва он ҷои нишасти холие ки ҳастанд тақрибан 200 ё худ 300 ҷои нишасти холие ҳастанд. фикр дорам дар муддати 15 дақиқа онҳо ҳам пур хоҳанд гашт ва ҳамаи мухлисон бо умеди як бозии ҷолиб ва дидании футболбозони мо ба варзишгоҳ ташриф оварданд ва умед дорем ки он интизориҳое ки аз футболбозони мо ҳастанд онҳо баровар нахоҳанд кард. ҷопон даъват мекунем. Дӯстони азиз, ҳоло шуморо бо ҳайати дастаҳои Ҷаҳонгир Эргашев, рақами 17 Эҳсони Паншанбе, рақами 12 Гонда Шучи, рақами 13 Кенто Нашимато, рақами 18
بینندگان ارجمند می‌سازد خیلی نمود که از آغاز تصورات در اطراف این بازی چنین است یا خود احساسات نخستین که اطراف این بازی پیدا می‌شوند اون است که فوتبالبازان ما بازی رو خیلی خوب شروع کردن و تو یک امکانات خوب رو هم به بار آوردن و اگر چنین بازی رو فوتبالبازان ما ادامه بدن فکر دارم در 20 دقیقه اول بازی اگر با چنین شکل بازی کنند گل هم دور نیست ولی اینو فوتبالبازان منتخبی ژاپن با هجوم گذاشتند و دفاعگران ما توانستند این فرصت را رفت بسازند پرتوف با کنار کرده می‌شود حمله منتخبی ژاپن و توانستند این فرصت را برطرف کنند بازیگران ما علیشیر جلیل خوب بازی کرد ولی در تو از دست دادن بازیگران ما و این نخستین هجوم منتخب ژاپن بود دوستان عزیز در دقیقه پنجم رقابت و تا 5 دقیقه اول ما از فوتبالبازان ما بیشتر تشبث رو نشان دادند. دوستان عزیز نیول یک حالت نگرانی کننده در هیئت منتخب ما به چشم میرسد. امیربک جورابویف از اون که ما شما مشاهده کرده ایستاده‌ایم نیول در زمین خوابیده است و تا این دم هم با یک عذاب مشقت بازی کرده ایستاده بود. پس از آن که او سه برداشت و لنگیده بازی کرد و شاید نیول تغییرات شود در هیئت منتخب ما برای سیستم عثمان توشف. امیربک جورابویف یکی از بازیگران کلیدی محسوب می شود و هر آن نقشه‌ای که داشت عثمان توشف شاید تغییر یابند شاید برباد بروند اگر امیربک جورابویف از میدان گرفته شود و چنان می نماید که او دیگر بازی را ادامه داده نمی تواند و بله تغییرات است در هیئت منتخب ما. کرامت الله سیدوف را می بینیم که با جای امیربک جورابویف در مرکز میدان وارد می شود و تو به دخالت دکتران میدان رو ترک نمی‌توانند نه به کمک دکتران البته از میدان بیرون می‌شود تا به کمک برسانند و همین طور است. امیربک جورابویف امکانیت ندارد تا بازی رو ادامه بدهد و اکنون فوتبالباز تحت رقم 8 به جای میدان وارد نگردد. کرامت الله سیدوف دوستان عزیز قسم اول دیدار بین منتخب‌های ژاپن و تاجیکستان با حساب مساوی 0-0 انجام می‌یافت ولی مثل قید نمود که فوتبالبازان ما رقابت ارزنده نشان دادند علل خصوص در خط دفاع خیلی هم بازی خوب بود. حساب می‌توانست البته به نفع ما هم باشد. احسان پنجشنبه در دقیقه 23 رقابت بسیار عملیات خوب گلزنی را از دست داد اما حساب مساوی هم حساب خوب است برای ما. اگر ما توانیم این حساب را نگاه بداریم پس بر مراد ما خواهد بود. بینندگان ارجمند نیول ما در مورد گل یکم عرض زده ایستاده بودیم که گل دوم خوردیم تنها در ظرف 3 دقیقه یا خود حتی در ظرف 2 دقیقه شروع از دقیقه 52 تا به دقیقه 55 ما 2 گل خوردیم. خوب این منتخب ژاپن است. ما خوب میفهمیم که بازیگران بهترین جمع‌آوری گردیدند ولی برای در ظرف 2 دقیقه 3 دقیقه 2 گل را سر دادن فکر دارم این به نفع منتخب ما نخواهد.
می‌دانید بینندگان ارجمند، من در حیرتم. مخلصان پس حساب 2-0 ورزشگاه را ترک گفته ایستادند. مخلص حقیقی باید این طرح نباشد، باید تو به دقیقه 90 رقابت در میدان باشد و دسته منتخب رو دستگیری نمود. اما مخلصان ما متاسفانه میدان را ترک گفته ایستادند. از پیش ما رو بازی‌های مهم انتظارن، بازی بر مقابل میانمار، بازی بر مقابل قزاقستان که غلبه در آنها مهمتر خواهد بود. ما تنها به یک معجزه امید داشتیم، اما معجزه نه همه وقت می‌شود. дар анҷоми рақобат сармураббиён боз ҳам аз натиҷаи ин бозӣ хулосагирӣ карданд. ҳаҷими мариясу иброз дошт ки фишори баланди ҳарифон дар нимаи аввал маро маҷбур сохт то дар танаффус тактикаи бозиро дигаргун созам. метавон гуфт ки 45 дақиқаи нахустини бозӣ ниҳоят душвор афтод. усмон тошев ҳарчанд аз натиҷаи бозӣ розӣ набошад ҳам, аммо аз бозии дастпарваронаш изҳори қаноатмандӣ намуд. ба гуфтаи ӯ он тавоне ки тими миллии мо дошт нишон дод. Если учитывать время подготовки, сбор команды и кондиции ребят, я игрой доволен. Они отыграли на максимуме, что смогли. Конечно же, результат не очень удовлетворительный, но по игре я скажу, что они сделали шаг вперед. Поэтому спасибо и Японии, что нам показали наши минусы. Вот. А так, в общем, я доволен игрой. Конечно, результат отрицательный. Есть моменты, где допустили индивидуальные ошибки. Вот. Над ними будем работать. Есть еще игры. Но и в любом случае не было мощи. Вот, да, вот подустали немножко. Я считаю, что вот, чтобы команда играла хорошо, мощно, как бы, да, но нам нужно больше игр, как бы, нам все-таки мы недавно только собрались, это новая команда. Плюс, конечно же, в основном физическая подготовка, она проходится в клубах. Поэтому вот это сказалось. Но я считаю, что второй тайм тоже мы неплохо выглядели, просто от усталости немножко мы потеряли концентрацию. И вот эпизодическая ошибка, хотя я им говорил, что нельзя им давать быструю атаку развивать нашим соперникам, здесь они, конечно, сильные. Но вот первая замена у нас, которая произошла, непредвиденная, немножко вот Телло, который вошел, он вначале по свежести сыграл, а в концовке он просто растерялся, поэтому пришлось заменить его. Тут ряд нескольких ошибок просто.